ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. хуш омадин ба канали оилавии мо. инҷа духтаро камтар килча заказ кардам айдигунам. ями ҳамсоя монда амҷа тоҷик зиндагӣ мекунанд. ҳамуно камтар айма хоҳиш кардан ки килча заказ кумада. дигунам ҳам хел бисёр рӯй кардиян. ба морам ба ваёрам рӯй кардиян. худо баракат чонти ҳам хел дасташон дарда набинанд. беҳад килчаҳои ба мазза мепазанд. инам хел равон кардиян. как раз касал будам. қуввати нон кардану хамир кардану дар пеши духовка гӯем истодану надоштам. хай на то соус шидануна иншоалло килча хӯрда дағашон давом мекунем. беҳад ҳам хел килчаҳои ба мазза тайёр мекунам. намедонам ҳам ма рӯған медозам, ҳам ширкати мекунам. серано бо килчаи танрия ҷоша намегира. аз инҷа ҳаққи ҳамсоя ма роӣ мекунам. баъд мехоҳам камтарак аями килчаҳо қуртов кунам. ози маззам ки нестай вай ҳичи авқоти рӯғанӣ намефора. камтарак мехоҳам қуртов кунам ки хел иштиёдам мекушоя. камтар ширбириниш кардаги будам куда оли ҷамъ гир накардам дар сахони саҳара. инҷа уже ба диабет чит гӯем. ин маззат ки наша дига ҳичи кор кардан намефора. хайрати хай хуштоманам амиҷадан кудакора нигоҳ мекунам. ам хели чени кадестан мора хуштоманам месестрай якҷоя қатимона нози кора ки тамом кардагиян нози айкор бас баромадагиян айкор бас кардагиян кора қатима нози амиҷа ёрдам кардестан кудакора нигоҳубин кардестан. бо ами як аз ёрдам кунад як аз қатид бошад дар ин вақти қинӣ дар ин вақти касалӣ бо беҳтаринай. инам хел духтаро хайр дар давоми видео бо мо бошед иншоалло. дар давоми видео бо мо бошед дӯстони азиз. иншоалло як қуртовӣ нағз мекунем якҷоя. дӯстони азиз қуртов мекунем гуфтум неки дар инҷа хуштоманам хеста манту кардан. ҳама хел мая температурам баланд шид дига ҳами одам температураш баланд шавад чи хела ҳама аъзои бадан дард мекунад. ягон чи нафуридагма дига аями боло диван натонистим хеста. хуштоманам ҳами хел хестан каду кати манту кардан. як каду аями хона мондагӣ буд. аями соҳиби хона дар ҳами хона мондагӣ буд. кадуи сирхи беҳад хушрӯ буд. ростига ҳамна ҳолӣ мекунам вақт нашид. ина хуштоманам ҳами хел фарш тайёр карда иқа ба рӯғани гӯспанд кардан нимша ними дигаша ҳами хел ма ки рӯғани гӯспанд намехӯрам ба мара ҳами хел просто бе вай кардан бе гӯшту бе ягон вай барои мара аделна кадуи тоқа кардан. ҳами хел ҳаво вай хушрӯ офтоба ки ма ҳама хихини хӯрдестам. ҳами хел ба зур хеста камтар нами навор кардам шумода қуртов мекунам гуфта вай кардам неки нашид. сахт мазам гирехт. беҳад гриппои сахт омадаи духтаро эҳтиёт шавен. мора сар надодеста як шаварм мешаванд як кудако як ма ҳами хел овозо гирифтагӣ температура укол амин дору амин гӯем ҳамин чизо қибоб шидем. дар инҷа духтаро мантуи хуштоманам тайёр шид. бинед чӣ хел мантуи хушрӯ кардиян. инҷа гарма ма гирифта натонистем. ами мантуи кадугӣ нағз кефири вай кати мехӯрӣ беҳад иштия мекушоя. худо хоҳад рӯзиги тавақда кашида нерем якҷоя мешинем манту мехӯрем. каду мехӯрдеста боше иштиёи таом дӯстони азиз ба мо низ ҳамчунин. бинед манту пазак чӣ хушрӯ тамоман намечаспа. барои пасудои омез бисёр пурсидан дар видеои пештара. ба фикрам ки меҳмонони канали мо нав пайвастшидагиҳо пурсидестанд ёрама ай турсия заказ кардагиам кадоме хоҳиш дошта бошад дар номерои ман нависа заказтон мекунам. ина духтаро дар инҷа хуштоманам бо самбуса кардестанд. ма гуфтам дар кор нест дай накунед ихтонро ғам натиен бо ҳамин фарш зиёдӣ кардагӣ буд. ма фарш зиёдӣ кунам мегирам монда мешавам дар ягон чи мегирам дар халденг мемонам ша тамом. ино не мо мондагӣ ҳам хамир мондагӣ буд ҳам фарши вай ҳамин каду камтар мондагӣ буд. самбуса мекунем гуфта вай кардан. хамирша хайма карда будам гирифтан ҳам хел роған кардан
самбуса мепечонем ки яҷоя ма камтарам хеле дору хӯрда вай хӯрдам камтарак беҳтар шидам хиста яҷоя ози мепечонем инҷа нодирҷон севоя ҳама оварда даиҷа пур кадестай даим дуруни лаган мепазашона дуруни листи духовка даиҷа духтаро самбусои моам қариб тайёр шид самбусои калон калони деҳқонӣ ҳамин одамои пеш ҳамашонам хеле калон калон мекунад чи очам чи хиштоману мантура самбусара майда майда када вай када намешинанд ҳами ката ката мекунанд ҳами яташам хеле сер меши инам хел калон калон вай гирифтиян зволора калон калон бридиян ам хел бам мазаи хушрӯ омад самбусо бе тухм болошта тухм нашакидем ҳам хел простой просто об кадам болошта нам хел беҳад самбусои хушрӯ омад тавақ дагирам нағзай тавақи чугин дагирӣ тагаш хеле тар намешава вақте ки да шишагию да ягон вай гирӣ дарравам хел об мекушояд тагаш хеле намча мешава ҳамин вая ай духовка мегирӣ гармо гарм чи хелай ҳамин самбусая ама вақт чизи чугини дагирӣ нағзай ки хушрӯ хунук мешава тагашам нам хеле мулоим намешава хрустяшӣ мемонад короче самбуса хушрӯ места хел беҳад хушрӯ омаданд акози кефир гирифтаву вай гирифта мешинем мехӯрем наиҷа хуштуманам сок тайёр карда буданд ай помидор тезаки шӯраки хушрӯ амхел ма кефир кати ҳамон вақт нағз мебинам самбусая хӯрданда кефира шӯрак мекунам инами хел духтаро хайр раҳмат барои хуштоманам ки омадан амхел да вақти вазвинимон ёрдаммон карданд бохайрат ки ҳаминоам ҳастанд да наздмон амхел омада личенимон мекунанд кӯдакодам ама хеле чизе маззашон нашавад сразу телефон кардам мепурсам чо кардан дар кор дарав назначит мекунанд личенира чо кардана мефаҳмонанд даиҷа духтаро камтар хестима гуфтум булучка кунам амхел як маам ҳунари хма нишон диям як камтар булучка малои макак кунам амхел шира амхе гарм карда камтар жуви дрожжи амхели андохтам дрожжи тайёр нағзе тез хамир мераса бамхе ду қошуқ шакар камтар яҷояш мекунам ки вай об шава амон дрожжи андохтагим народ нешава баъд руғану тухм дигар чизоям хел вай мекунам ваке штатив намондам ки кӯдакам хел давопарак гирди стол давида вай кардистанд тез тез озам хамирша мешурум мемонам вай мешавад ами каналам бисёр кардагиам ам як рецепт катима фақат мекунам ами шир тухм камтар руған дрожж камтар як қошуқ намак шакар як пиёла ба михел ай ним пиёла зиёдтар вай руған инами дрожж андохтам амхел навқа сахт навқа суст хамира мешурум намакам амхел як қошуқча меандозам ки ба маза мекуна ду дона тухм меандозам айми руғани простой руғани семечка меандозам духтаро амхел тез тез ози хамира мешурум аввал яҷоя мекунам амхел ҳама чизо андохтагима баъд хамира мешурем духтаро тамошобинони азиз раҳмат ҳамаи шумода барои табрикотҳои нағзтон дар сообщество мондум шукри худо ки дар як каталог ма лидер шудам як каталог яъне ин 3 ҳафтаи зувани биромада уже ойлик гирифтам якум ойлик май фаберлик раҳмат ҳаматонда барои дастгирию барои бовар кардан аймо заказ кардан кадоме хоҳиши ягон чиз заказ кардан дошта бошад дар номерои ман нависен ё ки агар хоҳем ки кор кардан бо ҷон дил ҳамашам мефаҳмонам чизере ки ман худам аввал сар кардам чӣ хел сар кардам чӣ кор кардам дар кор мақсад шумоам ҳамин корҳои мара карда метонен қин неста духтаро ман 3 ҳафта пеш сар карда будам ина дар 3 ҳафта лидер шидам
пешмарам фикр мекардам кори фабрили қинай мақсад фикри ки ҳозир дар сари шумо ҳастай ман фикра мекардам кадоме ки сар накардай медонам ки дар сари шумо чӣ фикрай барое ки ман худмам 2 сол фикр хаёл карда ки ба ҳамин хулоса омадам ки ман кор мекунам як бор мақсад ҳамин чиза ку бубинам худам чӣ хелайда фикр карда нашинам ки не қина як бор бубинам мақсад ку на самом деле чӣ хелая ки дами 3 ҳафта уже лидер шидам ва уже бо мотивация шидам ки бо каталоги оянда бо ҳаракат ма бисёртар мекунам бо звани болотар мебурам бо оиликум бисёртар меша ҳам хел духтаро баъд дар бораи сурат бисёр пурсидан сурати ман набуд вай духтаро чӣ хеле ки медонен ва оли сурат ман мондагӣ нестам дар ягон ҷо вай просто картинка буд уҷа метавонӣ ки сурати худ тамонӣ метавонӣ ки ягон хел картинка выбират кунӣ ягон хел вай мони ҳамуҷода ба ҷои сурати худат уҷа ном фамилияи ма буда неки сурати ман набуд духтаро чӣ хеле ки медонем ман хума нишон наметам ҳамамон инсонем духтаро худованд ҳамамонда ҳусн додай шарт нестай ба фикрам ки ман хума дар ютуб нишон тиём 1001 одам мара бубина подписчикое ки қати ма дугонаан ҳамсуҳбатан хоҳиши мара дидан доран ба фикр мара дидагиян уже да имо да ватсап ма қатиёшон гап мезанам дар ютуб 1001 мард занае ки вайёра ту запретит карда наметавонӣ ки канали ма надроен тамошо накунен барои ҳами фикр мекунам ки ина шакл лишния дар ютуб сурат ма мондан хоҳиш мекунам ки мара фаҳмен ман мақсад зани оиладор лично худам ман намехоҳам сурат ма мондан дар ютуб ҳамин хел духтаро хайр кадоме хоҳиши қати ман ҳамсуҳбат шидан дорам мақсад сахт жилани мара дидан дорам марҳамат ҳаст номерои ма дар каналам шумоам зан ҳастен мақсад марам занам мефаҳмам марҳамат нависен ҳамсуҳбат мешавем неки хоҳиш накунем ки дар ютуб ма сурат ма монам шумо агар дӯсти наздики ма бошен мара нағз бинен ҳеҷ вақт ирай ма хоҳиш накунем ки ма ютуб да сурати худма монам духтаро даҷа да пеш блучкоя дидем ба фикрам чӣ хел тайёр шид ҳам хел қати шумо ҳам хел гузашта рафтамаш наҷа озвучка кардистам вақте ки ман ҳамин пухту пазоя карда будам хай мазам камтар салмати муқа нағз набуд овозом гирифтагӣ буд камтар гуфтам нағзтар шавам баъд озвучка карда шумода мепартоям инҷа нодирҷонам хел ин слабинкия ҳама ким касал шава вайда мегзара гӯем дар хона кадоме касал шава барбари ҳамун касал мешава ҳамин хел ингелятор кардестам шава бо тақош маҳкам шидестай ҳамин хел ингелятор кардестам ози нодиям як бор кардам ишам шавҳарам таям кардам дута насадка дора калону майда ҳама монда якборӣ гӯем ингелятор кардам инам хел дӯстони азиз раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед подписчикои нави канали мо хуш омадем ба канали мо марҳамат видеои пешинои моро тамошо кунед ай гӯем оилаи мо гӯем ай зиндагии мо бохабар шавем мепурсам бисёр дар киҷо дар кадом шаҳри россияем мо дар шаҳри тюменем ҳамиҷа ай 2015 ки ҳамиҷа зиндагӣ мекунем тоҷикистон рафтам мебием ай тоҷикистон дар киҷош мешин гуфтам мепурсен тоҷикистон ма ай қимсангирам шавҳарам ай хуҷанд инам хел хай подробна иншоалло видеои савол-ҷавоб меша даҷа духтаро даҷа камтарак мевагӣ гирифтем ҳама хел камтар нок кутакопи ҳатнока нағз бибина ноки мулоимаки хушрӯ ҳамин мандалинам ҳамин вай дора сезон дора гӯем дар ҳар вақт намефората хӯрдан ҳамин тобистони дароз ман тамоман ҳамихали мандалин хӯрдагӣ нестам фақат зимистон да нағз мебинам мандалина ба ҳамихе хай банана бисёр кутако нағз мебинам ҳози абдуллоҷондам камкам додестам ҳамин нимша мешиканам метам ҳамихе ба қызиқ вай када меиста макида меиста ҳамун банана вай гӯем нимша метамша хай нигоҳ мекунам ки кусок нарававу неки мехӯра ҳамихел картошкаҳои химон нав тамом шид духтаро ҳамихел камтарак картошка як дона анор гуфтам ку маззаш чӣ хел боша фуромада ҳамихел давида гирифта овардам мевагӣ камтар тамом шидагӣ буд дар иҷа ҳамихел абдуллоҷонда айна медодум ма ай тиква хайнс додум нағз хӯрдак
بعد یک تا حوزه فروتینیانه گرفتم خیلی همی خیلی سعی فروتینیانه نمیدونم که چی فرقیت داره اینشم پاپروبت کتم کنم اینشم خیلی وش ناز خوردک این دفعه هم خیلی یاگرت نیشه گرفتم یاگرت نیشه گرفتم با هم خیلی پیچینچوی دیدسکی پلوس 5 ای 5 ماهگی об када ду дестам шавози кам ами ята ним таша да пиёла оби гармак да мерезам об мекунам хе метамша нағз мехра уже калонак штестай требует мекуна чизи раёва ами да даҳанаш метқа мехра мега ам хел духтаро чанд қашид кӯдаком калоноштан рости гап чӣ додани дига аёдум буромадай кӯдаки майдада чӣ мумкинай чӣ мумкинестай оли приёми вай педиатрмон записаться кандакора ки баъди праздникошон баъди гӯем мумкин 10 моҳ уже кор да медораям поликлиникао баъд рафта ягом хел каша мегум назначит мумкина уже сар кунем ягом хел ва яки кӯдак серану калонак штестай сер намешавад шири очашкати инам хел да дасташ метим сразу мешикана ам хе да даҳанаш монда сразу мешикана печенира опасняй уже ҳама чиям мегаза дандонам надошта боша неки ваяй уже дара даҳанашта медоза мешикаста уже хурданда медоя намхе шукр ки калонак шта бачаҷони мо дар ҳамин ҷа видеои имрӯзаро ма ба анҷом мерасонам тамошобинони азиз раҳмат ки то охири навора бо мо буден видеои моро тамошо карден лайку комментария монданро фаромӯш накунен то видеои оянда дар амони худо бошен дӯстони азиз абгу Вкусно? Уа. Давай. Оп. Ай, пес. Омад. Вкусно? Оп. Ҳама ҷо таҷазир кади ку? Давай. Омад. Гурез, омад. Оп. И чилкинаке.